роберт киосаки, падари сарватманд, падари фақир. серхонандатарин китоби дунё. роберт киосаки, аниқтараш роберт тору киосаки 8 апрели соли 1947 дар штати Гавайя ба дунё омадааст. ӯ ба чорумин насли япониҳо, ки ба Америка омада буданд, мансуб буд. падараш Ролф Киосаки мудири маорифи Гавайя буд ва унвони докторӣ дошт. роберт пас аз хатми мактаби миёна ба донишгоҳи Нью-Йорк дохил шуда, онро хатм намуд ва баъд ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Штатҳои Муттаҳидаи Америка рафта дар ҷанги Вьетнам иштирок кардааст. пас аз ин ба кори тиҷорат сар кард. соли 1977 аввалин ширкати худро ташкил дод. роберт киосаки тоҷир ва равшанфикр, асосгузори бозиҳои рӯймизии ҷараёни пулӣ, асосгузори ширкати омӯзишии молиявии Rich Dad ва муаллифи китобҳои падари сарватманд, падари фақир, сӯиқасди сарватмандон ва боз чандин дигар китобҳои зиёде мебошад. роберт киосаки асосан бо китоби падари сарватманд, падари фақир, ки китоби серхонандатарини рақами 1 дар ҳама давру замонҳо мебошад, дар ҷаҳон маълуму машҳур гардид. ин китоб миллионҳо шахсонро дар рӯи олам маҷбур овард, ки фикру ақидаи онро оиди пул дигар кунанд. аз рӯи таҳлилҳои омории ширкати илмии таҳлилии Нилсон Бокман, китобҳои силсилаи падари сарватманд аз 10 ҷойи аввали ифтихорӣ ҳамеша 4 ҷойи аввалро оиди фурӯши китобҳо аз соли 2001 то соли 2008 ишғол кардааст. роберт ҳамеша дар барномаҳои машҳури телевизионии ширкатҳои бонуфузи ҷаҳонӣ иштирок ва баромад мекард. вобаста ба тарзи фикрронӣ ва амалҳояш, маслиҳатҳои оид ба муносибатҳои пул ва сармоягузорӣ, ки баъзан мухолифи ақидаи дигарон буд, роберт ҳамчун шахси пурқудрати ростгӯй ва муваффақ маълуму машҳури рӯи олам гардидааст. нуқтаи назари вай ба гуфтаҳои пешинагон, яъне кори хуб ёфтан, пул кор кардан ва пулро ҷамъ кардан бударо ӯ дигар карда, мақсаду моҳияти пулро тамоман дигаргун нишон дод. соли 2006 роберт бо ҳамроҳии Доналд Трамп якҷоя китоби барои чӣ мо мехоҳем ки сарватманд бошемро навиштанд, ки ин китоб ҳам ба қатори китобҳои серхонандатарини рӯи олам дохил шуд. роберт дар журнали Таймс зери сарлавҳаи 10 савол роҳбарӣ мекунад. дар он ҷо вай ба бисёр масъалаҳо равшанӣ меандозад ва ба саволҳо ҷавоб медиҳад, махсусан оиди сармоягузорӣ ва таъсири зеҳни молиявӣ ба омӯзиш ва муваффақияти молиявӣ хеле зиёд навиштааст. яке китобҳои охирини нашршудаи роберт киосаки сӯиқасди сарватмандон бошад, дар режими онлайн навишта шуда буд, ки дар он 1,1 миллион хонандагон иштирок карда ҳаммуаллифи он гардиданд ва ин китоб ӯро боз ҳам маълуму машҳуртар гардонд. агар умумӣ карда гӯем, аксарияти китобҳои ӯ дар қатори беҳтарин китобҳои рӯи олам ҷой гирифтанд ва аз ҳама серхонандатарин китобҳои рӯи олам мебошанд. ин муваффақият
نه به هر کس دست می‌دهد. در 47 سالگی روبرت کار کردن را بس کرد، زیرا سرمایه‌گذاری‌هایش به وی فایده‌های کلان می‌آوردند. فقط از حساب سرمایه‌گذاری مالکیت غیرمنقول هر ماه زیاده از $1,000,000 درآمد می‌گرفت که بغیر از این باز چندین شرکت‌های کلان به وی کار می‌کردند. روبرت کیوساکی در حقیقت در دنیای تجارت صحیفه نوی را باز کرد، تبادلات نوی کرد. کتاب‌های زیاد آموزشی وی به چندین زبان‌های گوناگون عالم بارها نشر شدند. روبرت کیوساکی خود همیشه از پی آموختن است و دیگران را می‌آموزاند. این نشانه بلندی عالی همتی او و انسان کامل بودنش میباشد. این کتاب به پدران و مادران که استادان اساسی فرزندان میباشند بخشیده میشود. از مؤلف: چطور کرده رحمت کلان گفتن ممکن وقتی که به انسان‌های اصیل زیاده یک باره منتداری بیان کردنش خواهیم. البته در نوبت اول این کتاب منتداری صمیمی من و پدرانم که در حیات موفق و باقرار من سهم خیلی ضروری و ارزنده گذاشتند. همچنین به مادرم که به من محبت و صداقت را آموزانده است بخشیده می شود. البته رحمت می گویم به همه آنهایی که برای نوشتن این کتاب به من یاری عملی رساندند، از آن جمله به همسرم کیم که بی وی حیات من ناپوره می بود. کیم به من همسفری با وفای حیاتی و شریکی با اعتماد تجارتی گردید. به همسرم من حیات خود را تصور کرده نمیتوانم. رحمت به پدر و مادر کیم، اویمنی و بیل میرها که چنین دختری دانا و با عقل و عجایب را تربیت کرده به وای رساندند. من همچنین به لاری و لیزو کلارک رحمت میگویم برای دستگیری و دوستیشان. رالف پارتا، این نیوین، بوبی دنفر، جو چینون برای نصیحت‌های مفیدشان. جوک هاریسون، جینی تی، ریچارد ورونیکا و دیگران برای طرفداری لایحه‌های من. روبرت کیوساکی در سرسخن کتاب مشهور خود پدری ثروتمند، پدری فقیر چنین گفته است: من دو پدر داشتم، یکی از آنها ثروتمند، دیگری فقیر. یکی از آنها شخصی معلومات دار و عاقل و دانا بود و عنوان دکتری داشت. وی دانشگاه را که تعلیمات بکالوری 4 ساله را در 2 سال ختم کرده بود. پس از این تحصیل خود را در دانشگاه‌های بانفوذ استنفورد، شیکاگو و شمال غربی امریکا از حساب بودجه دوام داده است. اما پدر دیگرم باشد حتی صنف 8 را هم ختم کرده نتوانسته بود. هر دویشان هم خیلی زیاد مهنت میکردند و آدمانی موفق بودند. هر دو پدرم هم درآمد خوب داشتند، اما یکیشان همیشه از مشکلات‌های پولی و مالی رنج میکشید، ولی پدر دیگر باشد یکی از ثروتمندترین شخصان گواهی شده بود. یکی از آنها در وقت مرگش با وصیت‌نامه‌اش $10 میلیون برای عائله‌اش و مبلغ‌های زیادی برای تشکیلات‌های خیریوی و کلیساها خیر کردن را وصیت کرده بود. پدر دیگر هم باشد قرض‌های پوره داده نشده اش مانده بود. هر دویشان هم شخصان دانا به حرمت بودند. هر دویشان هم به من مصلحت‌ها می‌دادند، ولی مصلحت‌هایشان از یکدیگر خیلی فرق می‌کرد. هر دویشان هم به دانش آموزی اعتبار اولین درجه می‌دادند، اما
фанҳои гуногунро меписандиданд. агар ман як падар медоштам, ман албатта аз рӯи гуфти вай амал мекардам ва ё мумкин аст ки сухани ӯро рад мекардам. вале ман ду падар доштам ва албатта ман ба нуқтаи назарҳои гуногун, яъне гуфти падари сарватманд ва гуфти падари фақирам шинос мешудам. ман ба ҷои он ки пандҳои якеашонро қабул кунам, ман дар бораи пандҳои ҳардуяшон фикр мекардам ва пандҳоро муқоиса карда, таҳлил карда, пас барои худам беҳтаринашро қабул мекардам. мушкилии асосии ман он буд, ки ҳанӯз падари сарватмандам сарватманд нашуда буд ва падари фақирам ҳам ҳанӯз фақир набуд ва ҳардуяшон меҳнати сахт барои аҳли оилаашон мекарданд, вале оиди пул фикрҳои ҳархела доштанд. масалан, яке аз падарҳоям мегуфт, дӯстдории пул ё ки муҳаббат ба пул ин решаи ҳамаи бадбахтиҳост. вале падари дигарам бошад мегуфт, надоштани пул ин решаи ҳамаи бадбахтиҳост. дар бачагӣ дар зери таъсири тарбияи ду падарони бисёр ҳам ба ҳурмат азоб мекашидам. ман бисёр мехостам ки фарзанди хуб бошаму суханони онҳоро ба ҷо орам, аммо онҳо маслиҳатҳою суханҳои ҳархела мегуфтанд. зиддиятҳои ақидаашон оиди пул хеле зиёд буд ва ман қарор додам ки худам ин масъаларо дида бароям. ман хеле фикр мекардам ки онҳо чӣ гуфтанд ва мақсадашон аз ин суханҳояшон чӣ буд. вақти зиёдам ба ин сарф мешуд. ман аз худам мепурсидам ки чаро ин падарам ба ман чунин гуфт ва баъд суханони падари дигарамро ба ёд меовардам. боз ҳамин саволро такрор мекардам. албатта хеле осон мебуд ки ман ба худ гӯям ки бале, гапи вай ҳақ аст, ман ба гуфти вай розиам, ва ё ин ки падари пирам чӣ гуфтанашро худаш намефаҳмад. аммо меҳру муҳаббате ки ба онҳо доштам маро маҷбур мекард ки худам мустақилона фикр карда хулосаи даркорӣ ба худам маъқулро барорам. аз ҳисоби он ки ман худам таҳлил карда хулосабарорӣ менамудам ва ба ин кор одат кардам ва аз ин ҳисоб фоидаи калон кардам, зеро ин назар ба фикри онҳоро қабул намудан хеле беҳтар буд. яке аз сабабҳои он ки сарватмандон боз ҳам сарватмандтар мешаванд, фақирон боз ҳам фақиртар мешаванд ва табақаи миёнаи аҳолӣ аз қарз халос шуда наметавонад, ин аз он аст ки илм оиди пул, яъне мазмуну моҳияти пул дар хона ба онҳо омӯзонда мешавад. яъне дар хона дар бораи пул вақте ки гуфтугӯ мекунанд, дигарон бачаҳо шинос мешаванд, вале ин бояд дар мактаб омӯзонда шавад. дар ҳақиқат бошад, мо асосан илми пулро аз падару модари худ мегирем. падару модари фақир оиди илми пул чӣ ҳам ба фарзандаш гуфта метавонад. онҳо фақат ба ҳамин тавр гуфта метавонанд ки ба мактаб раву, хуб хон, дарсҳоро аз худ кун. мумкин аст ки фарзандон мактабро бо баҳои аъло хатм кунанд, аммо фикронияшон, хусусан фикронии молиявии онҳо аз ҷиҳати фақирона мебошад. афсӯс ки дар мактабҳо дарсҳои оиди мазмуну моҳияти пул дода намешавад. устодон асосан оиди тараққиёти касбию академиявӣ дарс мегӯянд, вале дар бораи пул ва молия дарси дуруст намегӯянд. ана барои ҳамин ҳам банкирҳои калон, олимон, духтурон, иқтисодчиён ки дониши баланд доранд, дар зиндагӣ ба мушкилотҳои молиявии пулӣ рӯбарӯ мешаванд. қарзи калони давлати Штатҳои Муттаҳидаи Америка аз он сабаб аст ки сиёсатмадорони баландпоя, давлат ва соҳибмансабон ки худашон маълумоти дурусти пулӣ молӣ надоранд, қарорҳои нодурусти молиявӣ мебароранд. имрӯзҳо ман фикр мекунам ки ба сари миллионҳо нафар ниёзмандони кӯмакпулиҳои пулии молӣ ва тиббӣ оянда чӣ меояд? ҳолаташон чӣ мешавад?
اگر در فوندهای اجتماعی طبی مبلغ نرسد یا اینکه به آخر رسد چخیل میتواند دولت عمل کند وقتی که معاملات های مالی پولی در خانه از طرف والدان که خودشان فقیر گشتند آموزانده می شود. برای من که دو پدر داشتم از هر دوشان آموختم در مورد همه پند و مصلحت های داده آنها اندیشه میکردم و بعدتر فهمیدم که چقدر فکر و عقیده انسان به حیات شخصیش تاثیر میرساند. مثلا یک پدر من بارها میگفت من نمیتوانم. پدر دیگرم باشد حتی به زبان آوری این سخنها را قطعی من میکرد و مجبور میکرد که من چنین گویم من به خود این را مناسب نمیبینم. سخن اوله شرح و سخن دوم پرسش. سخن اول شخص را باز می‌دارد ولی سخن دوم باشد کس را به اندیشه رانی می‌فرماید. همان پدر من که به قریبی ثروتمند شد به من فهمانید که هر وقت سری کار اگر شخص همین سخنی من نمیتوانم را گفتن گیرد مغز سرش از کار میماند. وای خیلی به مشق‌های مغز سر اعتبار جدی میداد. مغز سر این کامپیوتری بسیار قدرتمند و توانا در روی زمین است میگفت. وای همیشه گفتنی چنین سخنها را خیلی دوست میداشت. مغز سری من روز از روز به قوت و توانا شده ایستاده برای آنکه من آن را مشق کننده ایستادم. هر قدری که مغز سرم به قوت و توانا شود من هم میتوانم پول زیادتر به دست آورم. این پدرم باوری داشت که به زبان آوردن همین جمله من نمیتوانم این نشانه های تنبلی ذهنی می باشد. گرچنده که هر دو پدری من کار کنند هم من پای بردم که وقتی که سخن آید معاملات های مالی پولی رود یکی از پدرهایمان مغز سرش را تمرین میدهد ولی دیگر پدرم باشد خود را به نادانی میزند. با گذشتن وقت وضعیت مالیوی یکی ازشان خیلی خوب شده رفت ولی از آن دیگر برعکس و مانند آن شخصی که به ورزشگاه رفته مشق بدن میکند و دیگری باشد در بالای دیوان نشسته بودند تماشا میکردند مانند شد. مشق‌های درست اعضای بدن را به قوت میکنند و عقل را نیز زیاد میکنند یعنی مغز سر را قوت میبخشد که برای ثروتمند شوی مدد میرسد. طرز فکرانی و عملهای هر دو پدر من از همدیگر کلاً فرق میکرد. از روی حساب یکی از پدرهای من ثروتمندان باید زیادتر انداز سپرند تا که به طبقه های پایانی فقیران یاردم شود. پدر دوم باشد میگفت که انداز این جزا برای آنهایی که کار میکنند و مکافات برای آنهایی که هیچ چیز استحصال نمیکنند. یک پدرم میگفت خان دانش خوب گیرو با یگان شرکت خوب بکار درآ. پدر دوم میگفت خان دانش خوب گیرو میتوانی یگان شرکت خوب را خریده گرفته صاحب شوی. یک پدرم میگفت که من ثروتمند نیستم برای من این کار دشوار است زیرا که من فرزندان زیادی دارم و آنها را نگاهبینی کردنم لازم. ولی پدر دیگرم میگفت من باید ثروتمند شوم زیرا که فرزندان زیادی دارم و آنها را تعلیم و تربیت دادنم ضرور است. یک پدرم در سر میز خوراکخوری درباره پول و معامله ها سخن کردن را دوست می داشت ولی پدر دیگرم سر میز خوراکخوری آید این مسئله گپ زدن را منع میکرد. یکی از پدرهایم میگفت با پول مناسبت احتیاطکارانه نما و بی‌خطری آن را فکر کن. دیگری میگفت تأمین بی‌خطری را باید یاد گرفته پول را اداره نمودن را کار فرمودن را باید آموزی. یکی از پدرهایم همین خیلی حساب میکرد که من باید چطور نوشتن ترجمه حال یعنی رزومه را یاد گیرم تا که من به خودم کار مناسب یافته توانم. دیگر پدرم به من طرز ساختن نقشی به قوت تجارتی مالیوی را نشان داد تا که من صاحب کار موفق شوم و به دیگران جای کار تشکیل دهم.
таъсири ду падари баҳурмат ба ман имкон дод ки чӣ тавр фикронӣ ба ҳаёти фикронии инсон ба ҳаёти шахсияш таъсир мерасондааст. дар ҳақиқат ман фаҳмидам ки фикру ақидаи ҳар шахс ба тарзи зиндагонияш таъсири калон мерасондааст, равиши онро ташкил медодааст. масалан, падари фақири ман мегуфт: ман ҳеҷ вақт сарватманд шуда наметавонам, ва ин дар ҳақиқат ҳамин тавр шуд. аммо падари сарватмандам, ки худашро ҳамеша сарватманд ҳисоб мекард, мегуфт: ман сарватмандам ва сарватмандон ин хел намекунанд. ҳатто баъди муфлисшавӣ ҳам ӯ худро сарватманд ҳисоб мекарда мегуфт. байни муфлисшавӣ ва фақирӣ фарқи калоне аст. муфлисшавӣ меояду меравад, вале фақирӣ ин доимист. боз падари фақирам мегуфт: ман ба пул дилгармие надорам, аҳамият намедиҳам. ё ин ки гапу кор дар пул нест. аммо падари сарватмандам мегуфт ки пул ин қувват, ин қудрат, ин ҳукмронӣ аст. қувваи фикру тафаккури мо беинтиҳост. ҳеҷ кас наметавонад андозаи онро ҳисоб кунад, баҳо диҳад. аммо аз синни ҷавониам фаҳмидам ки чӣ хел ба фикру ақидаҳо, суханҳо эътибори ҷиддӣ додан шарт ва зарур мебошад. ман пай бурдам ки сабаби камбағалии падари фақирам ин аз ҳисоби кам будани миқдори даромадаш набуда, ҳолон ки даромади калоне дошт, балки асосан аз ҳисоби тарзи фикронӣ ва тарзи амалҳояш дар зиндагӣ буданд. ман ки ду падар доштам, аз хурдиам ҳаракат мекардам. хеле фикр карда ба худ кадомин фикру ақидаҳои онҳоро барои зиндагии ояндаи худ бигирам. ҳар дуи падарҳоям ҳам барои донишомӯзии ман розӣ буданд, вале фикру ақидаҳояшон оиди мақсади чиро омӯхтан гуногун буданд. як падарам мехост ки ман нақд хонам, маълумоти олӣ гирам, кори хубе ёбам ва моҳонаи хуб гираму зиндагии худро ёбам. вай мехост ки ман адвокат, муҳосиб ё менеҷер шавам. падари дигарам бошад, маслиҳат медод ки ман бояд нақд хондану сарватманд шуданро омӯзам, муомилоти пулиро ёд гираму ҳамин хел кунам ки пул барои ман кор кунад. борҳо ин падарам такрор мекард: ман барои пул шуда кор намекунам, балки пул барои ман кор мекунад. дар синни 9 солагӣ ман қарори қатъӣ қабул кардам ки аз рӯи гуфти падари сарватмандам амал хоҳам кард ва оиди пул ва муносибатҳои молиявӣ пулӣ аз ӯ омӯхтанӣ шудам. бо вуҷуди он ки падари худам ки унвонҳои баланд донишманд буданаш, ман маслиҳатҳои падари сарватмандамро қабул намудам ва аз гуфти падари фақирам саркашӣ намудам. баъд аз он ки ман қарор додам ки бо маслиҳатҳое ки гӯш кунам, омӯзиши ман оиди муомилотҳои пулию молиявӣ оғоз гардиданд. падари сарватмандам манро 30 сол омӯзонид, то вақте ки ман 39 сола шудам. ин омӯзиш то ҳамон давраи давом кард ки падарам фаҳмид ки ман ҳамаи он чизҳоеро ки барои ман меомӯзонданд, ман аз худ намудам, зеро аввалҳо баъзе чизҳоро дуруст сарфаҳм намерафтам, вале баъди омӯзишҳои зиёд, таҷрибаҳои зиёд, пурра аз ӯҳдаи онҳо мебаромадагӣ шудам. пул ин яке аз шаклҳои қудрату тавоноист, вале маълумоти пулию молиявӣ ин аз он ҳам пурқуввату тавонотар мебошад. пул меояду меравад, вале вақте ки ба шумо тарзи дурусти истифода бурдани онро, корбурд фармудани онро ёд гиред, пас шумо метавонед пулро идора намоеду сарватманд шавед. танҳо андешаву фикру ақидаҳои мусбӣ кам аст, чунки аксар одамон аз мактабу марказҳои омӯзишӣ оиди кори пул ягон хел дониш намегиранд. ана барои ҳамин ҳам худашон ба ҷои пул кор кардан мегиранд. вақте ки ман ба омӯзиш сар кардам, 9 сола будам ва падари сарватмандам ба ман хеле содда ва оддӣ ва осон карда меомӯзоед. асосан ҳамаи он чи ки падари сарватмандам ба ман тӯли 30 сол омӯзонда буд, ба 6 дарси асосӣ ҷудо карда шуда буд. дар ин китоб ман ҳаракат кардам
ки чун падари сарватмандам ки як вақтҳо ба ман ҳамин хел соддаву осон фаҳмонда буд, айнан ҳамин хел ба шумо гуфта гузарам. дар онҳо ҷавоб ба саволҳо нишондодҳои роҳҳои умумӣ, яъне ҳамчун роҳнамое ба шумо ва ба фарзандонатон барои сарватманд шуданатон мадад мекунад. новобаста аз он ки дар ин ҷаҳони муосири ноорому зуд тағйирёбанда чӣ ҳодисае ки рӯй надиҳад ҳам ин маслиҳатҳои ман ба шумоён роҳ нишон медиҳад ва ҳамчун роҳнамои хизмат хоҳад кард. дар боби якуми китоб ки сарватмандон барои пул кор намекунанд, ба таври мухтасар чунин оварда шудааст: камбағалон ва миёнҳолон барои пул кор мекунанд, сарватмандон пулро маҷбур мекунанд то ки барои онҳо кор кунад. боре ман аз падарам пурсидам: падарҷон, ба ман бигӯ, чӣ гуна ман сарватманд шавам? падарам рӯзномаи бегоҳирӯзии худро ба як тараф гузошту гуфт: писарам, барои чӣ ту мехоҳӣ ки сарватманд шавӣ? ман ҷавоб додам: имрӯз модари Ҷимми мошини нави худро савор шуда ба мактаб омад ва гуфт ки оилаашро рӯзҳои истироҳат ба ҳавлии соҳили баҳрияшон мебурдад. Ҷимми 3 нафар дӯстонашро ҳамроҳ гирифт, аммо ману Майклро такриф накард. ба мо фаҳмонданд ки сабаби моро нагирифтанашон он будааст ки мо фарзандони одамони фақирем. ҳамин гапат ростми? бовар накарда пурсид падарам. ҳа падарҷон, рост, ғамгинона ҷавоб додам ман. падарам хомӯшона сарашро ҷунбонду айнакашро аз нав ба чашмаш монду ба рӯзномахонӣ сар кард. ман рост истода маътали он будам ки вай ба ман чӣ ҷавоб медиҳад. соли 1956 ман 9 сола будам. ҳамин хел шуд ки ман ба мактаб бо фарзандони шахсони сарватманд ҳамроҳ мерафтам. шаҳрчаи мо дар қарибии заминҳои найшакардор дошта бино ёфта буд. мудирони корхонаҳои найшакарбарорӣ, сарватмандони шаҳр, ҳамчунин табибҳо, банкирҳо фарзандонашонро аз синфи якум то шашум ба ин мактаби ки ман мехондам медоданд. баъди хатми синфи 6 онҳо фарзандонашонро гирифта ба мактабҳои шахсӣ медоданд. бинобар он ки мо бо сарватмандон дар як тарафи кӯча истиқомат мекардем, маро ҳам ба ҳамин мактаб дароварда монда будам. агар хонаи мо дар дигар ҷой мебуд, мумкин аст ман ҳам ба мактаби дигар ё ин ки ба худам монанд ба мактаби ба худам монандҳо мерафтам. пас аз хатми синфи 6 ман ҳам ва ҳам дигар бачагон дар ҳамин мактаби давлатӣ хонданро давом додем. барои моён барои ба мактабҳои хусусӣ рафтан имконият надоштем. ман мунтазири ҷавоби падарам рост меистод. дар охир падарам рӯзномаро ба як тараф монду. ӯ ба фикру хаёл банд шуда буд. пас аз каме оромона ба гап сарф кард: писарам, хайр, агар ту хоҳӣ ки сарватманд шавӣ, бояд аввал ту чӣ тавр пул пайдо карданро ёд гирӣ. падарҷон, чӣ тавр пул пайдо кардан мумкин? пурсидам ман. худат нақс фикр кун, табассум карда гуфт вай. ин маънои онро дошт ки аз ин зиёдтар ба ту ман чизе гуфта наметавонам, ё ин ки ман ҷавоби ин саволро намедонам. ана барои ҳамин ҳам барои ман муаммо насоз. субҳи рӯзи дигар ман ҳамаи ин гуфтугӯи бо падарам кардаро ба дӯстам Майк гуфтам. бояд қайд кунам ки ҳардуи мо, яъне ману Майк, шогирдони камбағал дар ин мактаб будем. Майк ҳам чун ман дар вақти тақсими кӯчаҳо барои мактабравӣ бо амри тақдир ба ҳамин мактаб номнавӣ шуда буд. дар ҳақиқат бошад, мо он қадар ҳам камбағал набудем, вале ин ҳамин хел ба назарамон менамуд. зеро ҳамаи бачаҳои боқимонда дастпӯшакҳои бейсболи нав, велосипедҳои нав доштанд. умуман ҳама чизашон нав буд. падару модарамон ба мо ҳама чизи заруриро муҳайё карда буданд.
хӯрок, сару либос, хона. ана ҳамаш ҳамин. Падарам ҳар вақт мегуфт ки агар дили ту ягон чӣ хоҳад, ту бояд кор кунӣ. дили мо бисёр чизҳоро мехост, вале ким бани 9 соларо ба кор мегирифт? хуб, чӣ хел мо пул пайдо мекунем? пурсид Майк. намедонам, гуфтам ман. оё ба ман шарики тиҷоратӣ шудан мехоҳӣ? пурсидам аз вай. вай розӣ шуд ва ҳамин хел субҳи рӯзи шанбе Майк аввалин шарики кории тиҷоратии ман гардид. Роберт ва Майк хеле фикр карданду қарор доданд ки пул бисозанд. онҳо аз аҳли маҳаллаашон қуттиҳои хамираҳои дандоншӯяки холишударо ҷамъ карда ба як дег андохта, онро об карда ба пулҳои қурғошимин сохтан сар карданд. падари Роберт аз кор омада аз ин кори онҳо бохабар шуд ва ба онҳо нодуруст будани корашонро фаҳмонида дод. вай маслиҳат дод ки Роберт ва Майк ба назди падари Майк рафта роҳи пулкоркуниро аз ӯ омӯзанд. падарам ба мо гуфт: фикронии шумоён оқилона, ҳамин тавр давом кунед. ман бо шумоён фахр мекунам. мо бо Майк қариб 20 дақиқа ноумедона ба ҷоймон нишастем. баъд аз ҷой бархоста ба тоза кардани ҷойи корамон шудем. истеҳсолоти мо сар карда дар рӯзи кушодашавиаш баста шуд. падарам рафта истода буд. вай ба мо чунин гуфт: шумоён бачаҳо, агар таслим шавед, он гоҳ дар ҳақиқат фақир мешавед. шумоён бачаҳои хубед, бачаҳои оқилу доноед. офарин ки ақалан ба коре сар кардед. бисёр одамон мегӯянду орзу мекунанду ки бой шаванд, вале ягон кор намекунанд. шумоён бошед, ба ин роҳ ақалан қадаме гузоштаед. такрор мекунам, ман бо шумоён фахр мекунам. дар як ҷой наистед, мубориза баред, пеш равед. мо бо Майк хомӯшона меистодем. шунидани ин суханҳо хеле хуш буданд, аммо мо чӣ кор карданамонро намедонистем. ман пурсидам ки падарҷон, барои чӣ шумо сарватманд нестед? падарам гуфт: барои он ки ман муаллим шуданӣ будам. муаллимон оиди пулдоршавӣ фикр намекунанд. ба онҳо таълим додан, омӯзондан маъқул аст. ман бисёр мехоҳам ки ба шумоён ёрӣ диҳам, вале дар ҳақиқат худам намедонам ки чӣ тавр пулдор мешаванду сарватманд мешаванд. гуфт падарам: агар ҳақиқатани дар ҳақиқат шумоён пулдор шуданию сарватманд шуданӣ бошед, аз ман напурсиду назди падари Майк равед. гуфт падарам: ман як банкири хеле шиноси наздик дорам ва вай падари Майкро бисёрам таъриф мекунад ки роҳи пулкор карданро хеле хуб медонад. ба фикрам падари ту империяи худашро сохта истодааст ва ба назарам баъди чанд сол падарят сарватмандӣ хеле бузург мешавад. моро ҳаяҷон зер кард ва мо бо қуввати нав ба кор сар кардем. падари Майк барои бо мо вохӯрдану суҳбат кардан ва маслиҳат додан розигии худро дод ва ҳамин тавр рӯзи шанбе соати 7:30 ман бо автобус ба пеши хонаи Майк омадам. баъди интизориҳои зиёд ки падари Майк серкор буд ва ба кормандонаш супоришҳо дода корҳои онҳоро тафтишу таҳлил карда мебаромад, мо интизор истодем ва баъди хеле вақт соати 8 ӯ бо мо вохӯрд. падари Майк гуфт: шумоён роҳи пулкоркуниро омӯхтанам мехостед, ҳамин тавр, Роберт? ман бо сарҷӯбонӣ бале гуфтам. ин хел бошад, медонед ман ба шумо чӣ пешниҳод мекунам. ман шуморо меомӯзонам, вале на он тавре ки дар мактабҳо меомӯзонам. ман шуморо меомӯзонам ба шарте ки агар шумоён барои ман кор кунед, вале агар кор накардед, он гоҳ ман намеомӯзонам. ман ба шумоён тезтар меомӯзонам. агар шумо кор кунед, вале агар шумоён чун дар мактаб фақат нишаста гӯш кунед, ин фақат беҳуда вақтгузаронӣ мешаваду халос. ана ҳамин аст пешниҳоди ман. хоҳед розӣ шавед, хоҳед не.
мумкин бошад ман саволе дорам. Гуфтам ман не гуфт падари Майк, ман кору бори зиёде дорам, ман вақти бекора надорам. Агар шумоён тезу таъҷилӣ қарор қабул карда натавонед, пас шумоён ҳаргиз пулкоркуниро омӯхта наметавонед ва сарватманд намешавед. фурсати муносиб пайдо мешаваду гум мешавад. Агар шумо тез қарор қабул кунед, ин хуб аст. Мана ҳозир ман ба шумоён имконият пайдо карда истодам, ки шумо онро кофта гашта будед. омӯхтанро оғоз мекунем ё ин ки не баъди 10 сония ба охир мерасонем. Ман розӣ гуфтам, ман дарҳол. Ман ҳам гуфт Майк. Хуб гуфт падари Майк. баъди 10 дақиқа хонум Мартин меояд ва шуморо бурда ба кор мемонад. соати расо 9 ҳамон пагоҳӣ мо ба хонум Мартин ба кор сар кардем. кори мо асосан тоза кардани банкаю току рафъҳои мағозаи хонум Мартин буд. падари Майк, ки ман вайро падари сарватманд меномам, 9 адад ҳамин хел дӯконҳои худхизматрасониро бо истгоҳҳои нақлиётии калонаш дошт. дар Гавайя ҳанӯз конденсерҳо набуданд ва дарҳои дӯконҳо ҳамеша бинобар кушода буданашон чангу хок медаромад. аз ҳамин сабаб ҳамеша гарду чангу ин дӯконҳоро тоза карда истодан зарур буд ва барои ману Майк кор ҳамавақт зиёд буд. ба ивази меҳнати мо падари Майк ба мо 30 сент, яъне ба ҳар 1 соат 10 сенти медод. мо 3 ҳафта кор кардем, вале дигар падари Майк ба мо ягон бор вонахӯрда буд. ҳафтаи чорум ман хостам корро бас кунам, вале Майк гуфт ки падараш бо мо вохӯрдан мехоҳад. мо рӯзи шанбе бо ҳам вохӯрдем. падари Майк ҳамаи шарту шароитҳоро фаҳмонда дод ва мо ба онҳо розӣ шудем. барои он ки ба мо роҳи пулкоркунию сарватмандшавиро омӯзонад, мо розӣ шудем ки то ки бепул ҳар ҳафта 3 соатӣ рӯзҳои шанбе кор кунем. падари Майк, яъне падари сарватманд, ба мо дарси аввалинро фаҳмонида дод. яъне камбағалон ва миёнҳолон барои пул кор мекунанд. сарватмандон бошанд, пулро маҷбур мекунанд ки барои онҳо кор кунад. ана ҳаминро дарси аввалин ҳисоб мекунам. дар қисми дуюми китоби падари сарватманд падари фақир чунин оварда шудааст. соли 1990 дӯсти наздики ман Майк ҳамаи истеҳсолоти падарро соҳиб гашту аз падараш беҳтар идора мекард. мо ҳамдигарро дар 1 сол 1-2 маротиба дар майдони бозии голф вомехӯрдем. вай бо ҳаминҷо ба ҳамроҳии ҳамсараш меомаданд. ҳамон империяи бузурги молиявие ки падараш бо дасти шахси боваринок даромад ва акнун Майк ҳам писарашро ҳамин хел меросхӯри кордон тайёр карда истода буд. яъне чун падараш ӯро омӯзонда кор ёд дода истода буд. соли 1994 дар синни 47 солагӣ ман кор карданро бас кардам. ҳамсарам ким бошад 37 сола буд. мо акнун хоҳ кор кунем ва ё кор накунем ҳам воигариямон зиёд шудан мегирад. мо хеле зиёд маблағгузорӣ барои активҳо, барои дороиҳо кардем, ки онҳо бе ягон ёрии дигарон ҳам даромади калон ба мо меоварданд. ин ба монанди ниҳолест ки шумо онро шинондаед ва солҳо бо обу озуқа додед ва решаи он дарахт хеле чуқур рафта ва ба нигоҳубин ниёзе надорад ва дар сояаш истироҳат мекунӣ лаззат мебарӣ. Майк мехост ки империяшро идора карда гардад. ман бошам хостам ки бояд дам гирам. ҳар вақте ки ман баромад мекунам, лексия мехонам, аз ман хеле зиёд маслиҳат мепурсанд ки чӣ хел сар кунем, аз кадом кор сар кунем, кадом китобро хонем беҳтар аст, чӣ хел фарзандонамонро тарбияи дуруст кунем, калиди асосии муваффақият чист ва ё ин ки чӣ хел ки чӣ кор кунем ки миллионҳоро ба даст дарорем. ана ҳамин вақтҳо ман ҳамеша мақолаеро ки боре хонда будам ба хотир меорам. сарватмандтарин тоҷирон соли 2003 дар меҳмонхонаи эҷиотер
бичи Чикаго вохӯрии роҳбарони сиёсии мамлакат бо сарватмандтарин шахсони тоҷирони бузург баргузор шуда буд. байни онҳо Чарлз Шварц, сардори корхонаи бузургтарини пӯлодгузорӣ Салдер Инсул, президенти корхонаи Калоне Говард Хабсон, роҳбари корхонаи газистеҳсолкунӣ Ивар Крюгер, президенти калонтарини ширкати байналхалқии гӯгирдсозӣ Леон Фрейзер, президенти банки байналмилалии пардохтҳо Ричард Уитни, президенти биржаи пулии молии Нью-Йорк Артур Коттон ва Джеймс Ливерпул, тоҷирони машҳур ва Алберт Фол, кормандони дастгоҳи президенти Штатҳои Муттаҳидаи Америка иштирок доштанд. баъд аз 25 сол 9 нафари онҳо ки дар он ҷо нобар шуда буданд, мумкин бо амри тақдир аз дунё рафтанд. Шваб бе як танга монда буд ва 5 соли охири умраш ба қарз гӯфта буд. Инсул бошад, муфлис шуда дар дигар давлат ҷон дод. Крюгер Коттон бошанд, ҳамин хел муфлис шуда буд. Консон аз ақл бегона шуда буд ва боқимондаҳо ҳам ҳамеша тақдири ҳамашон хуб набуданд. ин намедонам аниқаш дар бораи ин шахсон касе чӣ шуданашро гуфта метавонад ё не, вале агар ба солҳо эътибори ҷиддӣ диҳед, шумо мефаҳмед ки ин вохӯрии онҳо пеш аз кризиси иқтисодии калон, ки ба тақдири ин одамон таъсири калоне гузоштааст, расонда буд. ман гуфтан мехоҳам ки дар замони мо ҳама чиз хеле зуд тағйир меёбад. назар ба ҳамон давраҳои пешина, оянда низ моро болоравию поёнравиҳои зиёде интизор шуданаш мумкин аст. он чӣ ки сарватмандон аз сар гузаронданд сахттар бошад, манро хеле парешон мекунад. он чӣ ки бисёриҳо ҳам барои пул кор мекунанд ва такя ба омӯхтану фикр кардан намекунанд. агар омӯзанду зеҳни гирову ақли расо дошта бошанд ва аз пайи навигариҳо шаванд, албатта ҳам сарватмандтар мешаванд. вале агар шумо фикр кунед ки ин ҳама мушкилоти шуморо пул ҳал мекунад, хатогии калон мекунед. ба маълумоти дурусти молиявӣ пул дар дасти онҳо намеистад. бисёриҳо намедонанд ки шарт нест ки чӣ қадар пули зиёдтар кор кунӣ, муҳимаш он аст ки чӣ қадар дар дасти шумо пул боқӣ мемонад. ҳамин мо таърихи будҳои калонро бо лотареяҳо шунидаем. онҳо аввал фақир буданд, якбора бахташон омад мекунанду пулдор мешаванд, аммо дар охир боз фақир мешаванд. ё ин ки варзишгарони номиро ки нигоҳ мекунед, дар 20 солагӣ миллионҳо доллар даромад мекунанд, аммо дар баъд аз чанде аз бепулӣ дар зери кӯпрукҳо хоб мекунанд. барои ҳамин ҳам вақте ки аз ман мепурсанд ки аз чӣ сар кунем ё чӣ хел тезтар бошем, чӣ тавр миллионҳо кор кунем, ҷавоби ман ба бисёриҳо маъқул нест. ман фақат ба онҳо мегӯям, суханҳои падари сарватмандро такроран мефаҳмонам ки гуфта буд: хоҳӣ шахси сарватманд шавӣ, бояд ту маълумоти молиявии дуруст дошта бошӣ. агар шумо биноҳои осмонбӯс бисёрошона сохтанӣ шавед, аввал чуқурии хеле чуқурро мекобед, зеро аввал таҳкурсӣ, фундамент, яъне пойдевори мустаҳкамро сохтанатон зарур аст. вале агар шумо хоначаҳо сохтанӣ шавед, ба он дар болои 15 сантиметр хона созед ҳам шудан мегарад. бисёриҳое ки бойшуданианд мехоҳанд ки бе фундамент ё ин ки бо пойдевори 15 сантиметра хонаҳои баландошона созанд. ин кори тамоман нодуруст аст. ҳамин тарзи омӯзиши мактабҳо дар давраи ҳукмронии хоҷагии қишлоқ ташкил карда шуд ва дар ҳамон давраҳо фикр мекарданд ки биноҳо бе фундамент ҳам сохтан мумкин. барои ҳамин ҳам бачаҳо мактабҳоро хамд карда истода, ҳатто оддитарин маълумоти молиявӣ намегиранд. ҳамин онҳо сафи шахсонеро ки бо боварӣ он ки агар пулдор шаванд ҳам ҳама мушкилоташонро ҳал карда метавонанд пур мекунанд. ҳамаи онҳо хонаҳои баландошона сохтанӣ мешаванд, вале мебинанд ки ин биноҳо ҳама харобшаванда мебошанд. аммо ману Майкро бошад, сохтани ин биноҳоро медонистем, зеро ҳанӯз аз бачагӣ, аз 9 солагӣ ба мо иштар сохтани фундамент, таҳкурсӣ, пайдевори ба қуввати молиявиро омӯзонда буданд. муҳосибот ин дар ҳақиқат ҳам кори бисёр дилгиркунанда аст, вале агар шумо хоҳед ки сарватманд шавед, сарватманд боқӣ монед, бояд муҳосиботро омӯхтанатон шарт. падари сарватманд ҳамеша мегуфт: шумо бояд фарқи актив ва пассивро донед, фарқи дороӣ ва қарзро фаҳмида тавонед.
падари сарватманд хеле осон ва оддӣ карда ба мо мефаҳмонд ки актив чисту пассив чист. ӯ мегуфт вақте ки даромади ман аз ҳисоби ҷараёнҳои аз ҳисоби активҳо зиёд шудан гиранд, пас ман сарватмандтар шудан мегирам. акнун ман умуман кор кунам ё накунам ҳам даромадам зиёд шудан мегирад. ана ҳамин тавр вақте ки ҷараёнҳои пулии ман ба ман имконият медиҳад ки ман оиди ҳарчи зиёд намудани сарватам шудан мегирам. фақат бояд ана ҳамин ки хеле чизҳои соддаро аз хотир набаровардан зарур аст. сарватмандон асосан актив дороӣ мехӯранд, яъне актив фоида меорад. актив ба кисаи шумо пул меорад. фақирон фақат хароҷот мекунанд. миёнҳолон пассив мехӯранд ва гумон мекунанд ки онҳо актив хариданд. актив яъне ба шумо пул меорад, пассив яъне аз шумо пул харҷ мешавад, хароҷот мешавад. дар қисми сеюми китоб ба фикри пешбурди корҳои тиҷоратии худ шавед. сарватмандон ба қатори активҳо эътибор медиҳанд. соли 1974 рея крока асосгузори ширкати макдоналдс хоҳиш намуданд ки пеши донишҷӯёни университети остин дар штати техас баромад кунад. байни ҳамон донишҷӯён ки яке аз дӯстони наздики ман низ буд чун гуфтугӯ шуд. баъди суханронии шавқангези рея крок танаффус эълон карданд ва донишҷӯён реяро барои якҷоя нӯшидану пиво таклиф намуданд. ӯ розӣ шуд ва суҳбат гарму ҷӯшон давом кард. рей аз донишҷӯён пурсид ки ба фикри онҳо ӯ ба кадом тиҷорат машғул аст. ҳама хандиданд. рей бошад бори дигар пурсид: ба назари шумо ман ба кадом тиҷорат машғулам? ҳама боз хандиданд ва яке аз донишҷӯёни ҷасуртар ба ӯ гуфт: рея, охир тамоми олам медонад ва ба тамоми одамон маълум аст ки шумо бизнеси шумо яъне ба гамбургер мебошад. рей табассум карда гуфт: ман айнан ҳамин хел ҷавобро интизор будам ва каме хомӯш истода ҷавоб дод: хонумон ва ҷанобон, кори тиҷоратии ман ин гамбургер набуда, кори тиҷоратии ман ин амволи ғайримаъқул мебошад. рей хеле ин вақт сарф карда ба аҳли нишаст моҳияти тиҷораташро фаҳмонда дод. аз рӯи гуфти вай пеш аз ҳама замини зери тарабхонаҳо ва ошхонаҳоро бо баробари макони ҷойгиршавиашон ва дигар омилҳояшонро ба ҳисоб гирифта харидорӣ менамуд, ки аз ҷиҳати соҳибмулкии амволи ғайримаъқул дар ҷаҳон дар ҷои аввал меистод ва дӯконҳои ин ширкат дар Америка ва дар тамоми рӯи олам кор мекунанд ва фоидаи зиёд меоранд. дӯсти ман ҳам гуфт ки ҳамон рӯзи вохӯрӣ бо асосгузори ширкати макдоналдс рея крок барои вай ҳам дарси зарури зиндагӣ гашт ва чизҳои зиёдеро омӯхтааст. ҳозир ин дӯстам чандин ҷойҳои хуберо ёфта ширкати мошиншӯиро ташкил намудааст ва мақсади асосияш ин ҳарчи зиёд намудани амволи ғайримаъқулаш мебошад. дар қисми чороми китоб таърихи андоз аз даромад ва имкониятҳои ширкатҳо гуфта шудааст ки падари фақирам мутахассиси таърихи маориф буд, вале падари сарватмандам бошад коршиноси таърихи андозҳо буд. падари сарватманд ба ману Майк фаҳмонда буд ки аввалҳо дар Англия ва Америка андоз аз даромад набуд. баъзан маблағҷамъкуниҳо шуда меистоданд. шоҳ ва ё президент ба ҳама халқ муроҷиат намуда хоҳиш мекард ки ҳама қадри имкон маблағ супурад. дар Англия андоз аз даромад аз соли 1799 то соли 1816 барои маблағгузории даврии ҷанги Наполеон ва дар Америка бошад солҳои 1861 то 1865 барои ҷанги шаҳрвандӣ гирифта мешуд. дар Англия аз соли 1874 андоз ба моликияти даромади шаҳрвандон доимӣ карда шуд. дар Америка бошад аз соли 1913 ба қабули тағйироти 16-уми конститутсияи андоз даромад аз андоз доимӣ карда шуд. борҳо америкоиҳо бар зидди андозҳо баромуданд. ҳам барои Англия ва ҳам барои Америка вақти зиёде лозим шуд ки то ба мардум зарурияти андозҳоро фаҳмонда дода шавад. дар аввал ин андозҳо фақат аз сарватмандон гирифта мешуд. ана барои ҳамин ҳам падари сарватманд
ишора карда мегуфт ки ба фақирон ва миёнҳолон мефаҳмонданд ки ин андоз фақат барои ҷазо додани сарватмандон аст ва ба ҳамин ин андоз бо розигии онҳо қабул карда шуд. вале ин андоз аз ҳама зиёд ба миёнҳолон ва фақирон рафта зарба мезад. аз ҳамон давра давлат аз ин кор иштиҳояшро калон карда гирифт. мо бо падари ту дар ду тарафи зидди ҳам қарор дорем. падари ту корманди давлат, ман бошам капиталистам, мегуфт падари сарватмандам. падари сарватманд ба ман фаҳмонда буд ки пул ин қудрат аст, ин қувваи бузург аст ва фақат онро нигоҳ дошта тавонистан ва зиёд кардан, фақат бо роҳи бо хубӣ аз худ карда тавонистани донишҳои молиявӣ мумкин аст. вақте ки шахс дониши зарурӣ надорад, аз ҳисоби молиявӣ дуруст донишманд нест, ӯ зарбаҳои зиёд мехӯрад. падари сарватманд ба ману марг борҳо фаҳмонда буд ки душмани асосии шумо сардоратон ё хоҷаинатон набуда, балки корманди андоз аст, ки ҳама вақт метавонад ба гардани шумо зиёдтар андоз бандад. агар шумо дониши дуруст надошта бошед, ӯ ба шумо ғолиб меояд. вале агар донишу маҳорати молиявии баланд дошта бошед, шумо ба ӯ ҷавоби зарурӣ гардонда метавонед. барои он ки пул барои шумо кор кунад, на шумо барои пул, шумо бояд қоидау қонунҳои андозро пурра ва хеле хуб донед, омӯзед. кадом вақте ки шумо ба кори молиявии худ сар кунед, мо ба шумо тавсия медиҳем ки албатта китоби Гарета Саттонро мутолиа кунед, хонед, омӯзед, ки ба шумо маслиҳатҳои хеле хубе медиҳад. дар қисми панҷуми китоб сарватмандон пул ихтироъ мекунанд. яъне дар ҳаёт ҳамин тавр мешавад ки баъзан ба боло оқилон нею далерон мебуранд. вақти истироҳат ман хостам ки дам гирам, аз китобнависӣ истироҳат кунам ва аз телевизион барномаи дар бораи зиндагии як ҷавон Александр Грэйам Беллро тамошо кардам. вақте ки вай телефони навро ихтироъ кард, талабот ба ин телефон хеле калон шуд ва барои ин ширкати калонеро лозим шуд. Билл ба ширкати калони Western Union омода хоҳиш кард ки патентро ҳамроҳи ширкатчии майдаи ӯ ба ивази $100,000 харад. президенти Western Union инро хандаовар шуморида аз ин пешниҳодро рад кард. баъд чӣ шуд? аксари шумоён медонед. дар натиҷаи ширкати калони $1,000,000,000 ATTро ташкил карда шуд. баъд ин барномаи хабарҳо пахш шуданд. дар он барномаи хабарӣ оиди ихтисоркунӣ дар корхонаҳо гуфта гузашта буд. ман ба ҳазорон шахсон дарс мегӯям, меомӯзонам. мебинам ки баъзеҳо истеъдодҳои нодиру нотакрор доранд ва нобиға мебошанд, вале ба худ боварӣ надоранд, метарсанд. баъди хатми мактабу донишгоҳ мо мефаҳмем ки дар ин замона баҳоҳои аъло ва дипломи аъло дар ҳаёт чизи асосӣ нест. оиди ин масъала баъзеҳо шуҷоат, далерӣ, матонат, чусту чолокӣ низ зарур аст. ана ҳамин чизҳо ояндаи шахсро муайян мекунанд. дар дохили ҳар яки мо фикрҳои далеронаю мардонагӣ ҳаст, вале дар дигар тарафи вай айнан муқобили ҳамин хислатҳои аз тарс барои ба зону истодан тайёр низ ҳаст. дар давраҳои хизмат дар Ветнам ман ҳарду ин хислатҳоро аз наздик шинос шуда будам, дида будам. вақте ки ман ба омӯзгорӣ кардаму ба одамон дарс мегуфтам, фаҳмидам ки барои нобиға шудани шахс тарсу ҳароси зиёд ва нобоварӣ ба худаш хеле нодуруст мебошад. ман ҳама вақт ба онҳое ки медонам вале гуфтан наметавонам раҳмам меояд.
ана барои ҳамин ҳам дар зиндагӣ баъзан шахсони боло мебаранд ки на онҳое ки доноянд, балки онҳое ки далеранду шуҷоанд. дар дарсҳоям ман аз шогирдон хоҳиш мекунам ки нотарсию далериро пеша кунанд. баъзан аз ман мепурсанд ки оё эҳтиёт кардан шарт нест ё ин ки дониши молиявӣ чӣ лозим? ва ман ҷавоб медиҳам ки барои он ки имкониятҳои зиёдеро соҳиб гардад, ояндаи наздик ҷавонон чун Александр Грэҳам Белл ва ҳазорҳо Билл Гейтсҳои нав ба дунё меоянд ва ҳамчунин ширкатҳои бонуфузу бобарори мисли Microsoft ва Макдоналдс ташкил мешавад. ман фикр мекунам ки мо дар давраи дигаргуншавиҳои калон зиндагонӣ карда истодем ки таърихашро инсоният надидааст. баъд аз чандин солҳо одамон ба таърих нигоҳ карда мегӯянд ки аҷаб давраи аҷоиб будааст. ин давраи мавти фаъолияти кӯҳна ва тавлиди кори нав аст. 300 сол пеш асоси боигарии ин замин буд. рафта рафта сарчашмаи боигарӣ саноат гардид ва Америка ҳамчун давлати саноатии пешрафта ба ҷои пеш гузашт. сарватмандтарин шахсон асосан саноатчиён мебошанд. имрӯзҳо бошанд сарчашмаи боигарӣ ин иттилоот мебошад ва дар сафи пеши сарватмандон онҳое истоданд ки иттилооти навтарин бохабаранд. зеро иттилооти замони имрӯзаро суръати панҷшавии он аз суръати рӯшноӣ тезтару пештар меистад. ин боигарии навро дар паси девор ё ягон ҷое пинҳон карда намешавад. ана ҳамин хел рӯз ба рӯз шумораи миллиардерҳо зиёд шудан мегиранд, вале баъзеҳо аз ҳаёт ақиб мондаанд. онҳо аз ин навигариҳои нави илму техника розӣ нестанд. онҳо ҳамон фикру ақидаи кӯҳнаи худро дуруст шуморида фаҳмидан намехоҳанд ки он активҳое ки онҳо доштанд акнун замони имрӯза пассив шуданд. ана барои ҳамин ҳам бояд илм омӯзем. бояд аз пайи омӯзиши молиявии худ шавем. ақли худро, идроки худро, зеҳни молиявии худро тараққӣ диҳем. ман мехоҳам ки нақши худамро ба ин давраи таърихӣ гузорам, зеро ин ҷо ҳама корро бе қувваи мушакҳо нею балки бо ақлу фаҳм иҷро карда мешавад. ин хеле аҷоиб аст. рости гап камтар ваҳманок менамояд бошад ҳам, вале хеле шавқовару аҷоиб аст. ман мехоҳам ки яке аз онҳое бошам ки нотарсона далерона ба пеш мераванд. ман асло намехоҳам ки ҳамроҳи онҳое ки бошам ки дар оқиб мондаам. дар қисми шашум бошад барои пул шуда кор накунед, балки барои омӯхтану ёд гирифтан кор кунед мегӯяд. падари фақири ман кори хубу доимӣ дошт ва онро боло медонист. падари сарватмандам бошад аз ҳама боло донишро медонист. чанд сол пештар вақте ки ман ба нашриёт китоби аввалини худро ки бо номи агар хоҳӣ ки сарватманд шавӣ ва хушбахт шавӣ ба мактаб наравро пешниҳод кардам, муҳаррир таклиф кард ки номи онро ба таҳсилоти иқтисодӣ иваз кунам. ман дарҳол гуфтам ки агар ин корро кунам ман ҳамагӣ 2 нусха фурӯхта метавонам. му халос, якумаш барои оилаи худам, дуюмаш ба дӯстам. ман номи баҳсталабро аз он хотир гузоштам, аз он сабаб ки медонистам ки ин мавзӯъ фикри ҷамъиятро ба он ҷалб мекунад. ман ба он дӯстам тарафдории донишомӯзиям ва ба хондану дониш гирифтан боварии калон дорам. ман қасдан ҳамин хел ном гузоштам, зеро медонистам ки ин китоби ман баҳсҳои зиёдеро ба миён меорад. баъзеҳо мегуфтанд ки ман ақламро хӯрдам, вале китоб ба тиражҳою нусхаҳои зиёд борҳо нашр шуда ба фурӯш рафт. дар қисми ҳафтуми китоб гузаштан аз монеаҳо нишон дода шудааст. фарқи асосии байни сарватмандон ва фақирон асосан дар он аст ки онҳо тарсу ҳаросро чӣ хел паси сар мекунанд. ҳатто шахсоне ки хеле хуб дониш гирифта мутахассисони хуби соҳаи молиявӣ гардида бошанд ҳам ва саводи хуби молиявӣ дошта бошанд,
дар роҳи расидан ба истиқлолияти молиявӣ ба монеаҳои ҷиддӣ рӯбарӯ мешаванд. тарсу ҳароси гум кардани пул ҳаст. Инро ҳама ҳис мекунанд, ҳатто сарватмандон ҳам. Вале муносибати шумо чӣ гуна ба ин ноомади кор роҳи ояндаи зиндагии шуморо муайян мекунад? фарқияти асосии байни сарватмандон ва фақирон он аст, ки чӣ тавр онҳо тарсу ҳаросро бартараф мекунанд. аз тарсидан шарм доштан лозим не, хусусан агар сухан дар бораи пул равад. тарсончак шудан ҳам шармандагӣ нест. ин ба шумо барои сарватманд шуданатон халал намерасонад. ҳамсари дӯсти ман дар шӯъбаи эҳёи ҳаёт кор мекунад. Вай вақте ки вай хунро мебинад, дарҳол аз паи кор мешавад. Вале вақте ки мо дар пеши вай оиди сармоягузорӣ пул сухан мекунем, вай ба дигар хона гурехта меравад ва ҳатто дар ин бора шунидан намехоҳад. Вале ман бошам баръакси ӯ мебошам. падари сарватманд сабабҳои тарсу ҳаросро оид ба пул хеле хуб мефаҳмонад. вай мегуфт, ки баъзеҳо сахт аз мор метарсанд, баъзе дигарҳо аз гум шудани пул сахт метарсанд. ин мисолҳо ба ҳам хеле монанданд. агар ту хатар ва парешониро бад бинӣ, пас ҳаракат кун, ки аз ҷавонӣ ба он одат кунӣ. ана барои ҳамин ҳам банкҳо маслиҳат медиҳанд, ки аз ҷавонӣ бояд ба банкҳо пул гузоштанро омӯхтани ҷавонҳо шарт аст. ҳар чӣ қадар барвақттар пул ба банк гузаштанро ёд гиред, хеле беҳтар аст, зеро ба шумо барои сарватманд шуданатон осонтар аст. масалан хариду фурӯши ҷазираи Манхэттен, ки ба он ба таърих ҳамчун харидории бобарортарини дар ҳама давру замонҳо дониста мешуд. Нью-Йорк бошад ба $24 чизҳои майдачӯйда харидорӣ карда шуда буд. вале агар он $24 сармоягузорӣ карда мешуд аз рӯи 8% солона, пас аз ба соли 1995 ин пул қариб $28 триллион мешуд, ки ба ин пул на танҳо Манхэттен ва қисми асосии Лос-Анҷелесро харида гирифтан мешуд. агар шумо вақти кам дошта бошед ё ин ки барвақттар ба нафақа рафтанӣ бошед, чӣ қадар лозим аст? падари фақирам ҳеҷ гоҳ кор намекард. вай ҳаракат мекард, ки аз ин масъала гурезад ва оиди ин масъала гап заданӣ набуд. вале падари сарватмандам бошад, маслиҳат медод, ки чун техасиҳо фикр кунем. вай мегуфт, ки ба ман техас ва техасиҳо маъқуланд. онҳо ҳама вақт таърифи мулки худро мекунанд. агар бурд кунанд ҳам бурди калон мекунанд. дар қисми 8 китоб аз чӣ бояд оғоз кард гуфта шудааст. тилло дар ҳама ҷо ҳаст, вале одамон дида тавонистани онро наомӯхтаанд. ман гуфта метавонистам, ки сарвату боигариро ман осон ба даст овардам, вале ин тавр нест. боигарӣ ҳамин хел. ба саволи чӣ тавр ман оғоз кардам, ман таклиф мекунам, ки рафту тарзу андешаронии хулосабарорие, ки ман овардам, дида барояд. муомилотҳою додугирифтҳои хубро ёд гирифтан душвор нест. ба таҷрибаи ман бовар кунед. ин ба монанди рондани велосипед мебошад. ҳаракат кунед, ба ҷои тарсу ваҳм роҳҳои омӯхтанро ёбед, роҳҳои пешрафтанро омӯзед, роҳҳои зиндагии сарватмандонаро омӯхта сарватманд шавед ва сарватмандона зиндагӣ карданро омӯзед. ба худ қаҳрамонҳои маъмулу машҳурро ба худ орзу кунед, ки чун ҳаминҳо мешавед. ман ҳам дар хурдиам ҳамаи бейсболбозон, футболбозонро дӯст медоштам ва мехостам монанди ҳамон беҳтарини онҳо шавам, одами номдор шавам. вале ки вақте ки калонтар шудам, акнун дигар шуд. монанди шудани хостан ба қаҳрамонҳо ҳам ин яке аз роҳҳои хуби омӯзиш аст. вақте ки ман калон шудам, акнун қаҳрамонҳои ман дигар шуданд ва ман ба онҳо монанд шудан мехоҳам. инҳо Доналд Трамп, инчунин Уоррен Баффет, Питер Линч, Ҷорҷ Сорос, Ҷим Розес ва дигарҳо. ман ҳамин чизе ки дар бораи онҳо бошад мехонам, гӯш мекунам. ман бисёр маврид дар вақти гуфтушунӣ оиди муомилотҳои онҳоро дида мебарам. ҳаракат мекунам, ки чун Доналд Трамп ҷасурона рафтор кунам
вақте ки ягон муносибатҳои бозориро таҳлил карданӣ шавам, ҳамчун уоррен баффет карданӣ мешавам. ҳамин тақлидкунӣ ба қаҳрамонҳо маро зӯртару пурқудраттар мекунад, зеро тарзи ҳаёти корбарии онҳо моро ба пеш такон медиҳад. онҳо ки тавонистанд, ман ҳам метавонам. ана барои ҳамин ҳам ман маслиҳат медиҳам ки ба худ қаҳрамонҳои маъқул ёбед ва омӯзед ва ҳаракат кунед, чун онҳо шавед. оиди қудрати бахшандагӣ, диҳандагӣ. ҳар ду падарам ҳам устодони бузурги ман буданд. ман дарси падари сарватманддодаро хеле хуб аз худ карда тамоми онро истифода бурдам. махсусан вай оиди хайру эҳсон кардан ба одамон, ба фақирон, ба муҳтоҷон хеле зиёд гуфта буд. падари фақирам бошад, ба одамон вақти зиёди худро ва дониши худро дода истода буд, вале қариб ки ягон бор пул надодааст. вай мегуфт ки агар пули зиёдатидор шавад, яъне пули зиёдатӣ монад, баъд пул медиҳад. падари сарватмандам бошад, ҳам пул медод ва ҳам меомӯзонид. вай боварӣ комил дошт ки бояд аз рӯи омили он ки хоҳиши ягон чиро гирифтанӣ бошӣ, аввал бояд доданат зарур амал мекард. ҳатто вақте ки пулаш камтар бошад ҳам вай ба калисо ё ягон ташкилоти хайравӣ хайр мекард. ман ба шумоён маслиҳат медиҳам ки ҳар вақте ки ба шумо чизе зарур шавад ё ин ки аз чизе камбудӣ дошта бошед, пас аввал шумо бояд ба дигарон диҳед, хайр кунед. худо ба шумо зиёд карда медиҳад. ин қоида барои пул, барои ханда, барои ишқу муҳаббат, барои дӯстӣ хеле хуб аст ва кор медиҳад. ҳамин тавр ҳамеша ба ман ёрӣ мерасонад ва ман ба омили баргардандагӣ боварии калон дорам. вақте ки ба ман пул лозим шавад, аввал ман пул медиҳам ва ин пулҳо чандкарата шуда бармегардад. вақте ки ман чизеро фурӯхтанӣ мешавам, барои фурӯши дигарон аввал ёрӣ медиҳам ва роҳи ман кушода мешавад. чандин сол пеш ман як мақоли хуберо шунида будам ки гуфта шуда буд: ба диҳандагон худо медиҳад. падари сарватманд мегуфт ки фақирон назар ба сарватмандон чашмгуруста мебошанд. агар инсон сарватманд бошад, албатта ба дигарон медиҳад, хайрия мекунад. ман мегуфт вай, ҳамеша дида истодам, ҳамеша баръало ҳис карда истодам ки бар ивази хайрие ки ман дода истодам, чандкарата ба ман баргашт истода. барои ҳамин ҳам вақте ки шуморо мушкилоти молиявӣ дидед, дарҳол хайр кунед ва ин мушкилоти шумо ҳал хоҳад шуд. баъзан ба назарам менамояд ки одамон дуруст табассум намекунанд, ҳама ба фикру хаёли парешон банд мебошанд ва ман ба онҳо табассум мекунам ва бисёриҳо бо табассум ба ман ҷавоб медиҳанд. беҳуда намегӯянд ки дунё ин оини рафтори худи мост. барои ҳамин ҳам ман такрор мекунам, омӯзед ва ба шумо худо медиҳад. ман хеле хуб фарқ кардам ки ҳар чӣ қадар дигаронро омӯзонам, худам ҳамон қадар бисёртар дониста мегирам. баъзан ҳамин хел мешавад ки баъзеҳо медиҳанду вале чизе намегиранд. агар чуқур фикру андеша карда дидан шавад, сабаби он дар он аст ки шахси асосан дода истода дар бораи гирифтан зиёдтар, вале бояд шумо аз доданатон хурсандӣ эҳсос кунед. ҳар ду падарам ҳам бо саховатмандӣ меомӯзониданд. аз ин онҳо бузургтар мешаванд. дар дунё қувваҳое ҳастанд ки аз мо дида хеле пурқудрату оқилу доно мебошанд. албатта ҳар шахс ба тамоми хоҳишаш ба танҳоӣ ҳам комёб шуда метавонад, вале ба осонӣ ва ба комёбӣ зафарҳои калон ҳам расидан мешавад, агар хайре кунад, садақае кунад. фақат саховатмандтар шудан лозим ва он чӣ ки худо ба шумо фаровон додааст, аз он ба дигарон додан, хайр кардан лозим аст. амал кардан ҳамеша аз амал накардан беҳтар аст. ана ҳамин чизҳое ки ман чӣ корҳоро кардаму ва барои пайдо кардани имкониятҳо бояд кадом корҳоро анҷом диҳам, бояд иҷро кунам ва мекунам. ин суханони асосӣ барои ман мебошанд. ман дар ин китоб борҳо такрор кардам ки шумо бояд амал кунед то ки муваффақияти молиявӣ ба даст оред. ана барои ҳамин ҳам вақтро аз даст надиҳеду
аз паи кор шавед. охирсухан, андешаҳои охир, ҷамъбастӣ. ман мехоҳам ки ба шумо баъзе фикру андешаҳоямро гуфта гузарам. сабаби асосие ки ман ин китобро навиштанам он аст ки аз соли 2000 инҷониб ин китоб яке аз серхонандатарин китоби рӯи олам мебошад. ман хостам ки дар бораи чӣ тавр зеҳни молиявии пурқудрату тавоно пешрафта метавонад масъалаву мушкилотҳои гуногуни молиявию дар зиндагӣ бударо метавонад барои ҳал кардан ёрии калон расонад. гуфта гузарам. донишҳои молиявӣ дуруст надошта мо ҳамон қолабу роҳҳои маълумро истифода мебарем. яъне сахт кор мекунем, пул ҷамъ мекунем, андозҳову пардохтҳоро мепардозем, месупорем. имрӯз аз ҳар вақта бештар ба навигариҳою пешравиҳо ниёз дорем. ман барои мисол овардан мушкилоти молиявӣ ки ин ба сари аксар оилаҳо и ҷавон меистад гуфта гузарам. чӣ тавр карда ба фарзандонамон маълумоти хуб дода тавонем ва бо баробари ин барои давраи пирӣ захира намудан мумкин аст. барои ҳалли дурусти ин масъала меҳнати сахт кардан шарт набуда, балки зеҳни ну эҳсоси хуби молиявӣ зарур аст. барои мисол, як дӯсти ман рӯзе хеле душвор будани маблағгузорӣ барои омӯзондани фарзандонаш ки онҳо 4 нафар буданд ки дар коллеҷ хононданӣ буд шикоят кард. вай ҳар моҳ ба шоти ба ҳисоби махсуси омӯзишӣ $300 мегузошт, вале то ин давра ҳамагӣ $12,000 ҷамъ карда тавонисту халос. барои вай бошад барои 4 нафар барои хондан ба 12 сол бояд маблағи зиёде бояд ҷамъ кунад ва фарзанди калонияш аллакай 6 сола шуда буд. ҳамин дӯстам барои маслиҳат ба назди ман омад ва ман ба ӯ фаҳмонда додам ки дар ҳамин шаҳри Феникс ки ҳозир мо дар он ҷо истиқомат дорем, моликати ғайриманқул хеле нарху навои пасте дошт. бисёриҳо хонафурӯшӣ мекарданд. ман бо дӯстам таклиф кардам ки вай аз ҳисоби як қисми маблағи ҷамъ кардааш бояд хона харад. 2 ҳафта мо аз пайи кофтани хонаи ба худамон маъқул шудем. хонаҳои фурӯши зиёдеро дида баромадем ва мо ба тезӣ як хонаи 3 ҳуҷрагиро интихоб кардем. соҳиби хона ки бояд ба тезӣ ба Калифорния кӯчида рафтанӣ буд, барои ҳамин хонаи 3 ҳуҷрагӣ $102,000 талаб кард. мо бошем ба соҳиби хона $79,000 пешниҳод намудем. соҳиби хона ки аз банк қарздор буд ва ин қарзро ҳам ба харидор мегузаронд. бинобар мо розӣ шудан дӯсти ман ба соҳиби хона ҳамагӣ $7,000 ё $8,000 пул супорид. вақте ки соҳиби хона кӯчида рафт, дӯсти ман хонаро ба иҷора дод. аз маблағи иҷора баъди додани ҳамаи қарзҳо, аз он ҷумла қарзи ипотека, боз як дар дасташ $125 дигар боқӣ монда буд. дӯстам мехост ки дар муддати 12 сол соҳибмулки пурраи хона гардад. аз ҳамин сабаб ҳар моҳ ба маблағи ипотека боз $125 иловагӣ супоридан гирифт. мувофиқи ҳисобу китоби пешакӣ баъди 12 сол ин хона ба вай ҳар моҳ $800 бояд фоида меорад. ба ғайр аз ин нархи хонаҳо боло раванд, он гоҳ метавонад онро ба маблағи хубе фурӯшад. баъд аз 3 сол нархи хонаҳо дар Феникс боло рафтан гирифтанд ва харидоре ки хонаро маъқул карда буд, барои ин хона $150,000 пешниҳод намуд. ман ба вай маслиҳат додам ки хонаро аз рӯи қоидӣ рақами 1031 беандоз фурӯшад. ҳамин тавр дар ҳисоби вай $80,000 пул боқӣ монд ва ӯ соҳиби $80,000 пули нақд гардид. ман ба дигар
دوستم که در شهر آستین تخص زندگانی میکرد تلفن کرده از او خواهش کردم که مبلغ از حساب انداز و دست آورده این دوستم را برای خریدن یگان مالکیت یاری دهد. این دوستم یک انبار را به این گرفته داد و هر ماه دوستی من با واسطه پوچتا $1000 گرفته برای فوند خواندن فرزندانش میگذارد. بعد 2 سال دیگر باشد این انبار با مبلغ $330,000 به فروش رفت. دوستم این پولها را گرفته در حال به یک لایحه نو سرمایه گذاری کرد که هر ماه به وی $3,000 فایده می آورد و به حساب فوند آموزاندن فرزندانش میگذارد. حاضر دوستی من دلپور است که به این راه ها مقصدهای به پیش گذاشتهاش را پرره اجرا خواهد کرد. برای گذاشتن قدم اولین به وی $7,000 و ذهن قوی مالیوی بسنده بود. اکنون برای آموزاندن فرزندانش دلش پر بود. در آینده برای دوره پیرانسالی نیز ذخیره ضروری کرده میتوانست. در نتیجه چنین سرمایه‌گذاری بابرار وی میتواند که همه مقصدهایش را اجرا نماید. اگر خواهد پیشتر به نفقه برآمده دولت پیرانسالی میراند. تشکر به همه شمایان که این کتاب را خوانده برآمدید. امید میکنم که اکنون شمایان فهمیدید که چطور قوه پول را مجبور کردن لازم است که برای شما کار کند. برای آنکه در زمان امروزه زندگی کرده توانید ضرور است که باید ذهن قوی مالیوی داشتن شرط و ضرور است. فقط شخصان بی تجربه میگویند که با پول زیاد پول یافته می شود. اینها بیفهم نیستند ولی آنها تجربه ندارند و قاعده چطور پول را مجبور کردن لازم را که پول به شما به آنها کار کند پول بیارد را نمیدانند. شخصی که در زندگی با برار موفق شده است از کم سر کرده است. هر یک سرمایه گذار موفق هم از مبلغ خرد و سرمایه گذاری سر کرده است. بعضی ها مورد قلعه را انتظارند، بعضی دیگر باشند به جمع کردن پول مشغولند تا که یگان معامله خوب بو کلان را یافته بعد گذرانند. ممکن آنها همه کارگران خوبند ولی آنها سرمایه گذاران خوب نیستند. برای به دست آوردن بابراری مالیوی دانش درست عقل و خرد ضرور است. هر چقدر بروقتر به اینها صاحب شوید همان قدر به شما بهتر است. کتاب خرید و به کورس های آموزش ها اشتراک کنید. چیزی آموخته‌تان را در عمل سنجیده بینید. از کم سر کنید. برای آنکه از $5,000 مبلغ سرمایه $1,000,000 تبدیل دادن و خود من 6 سال لازم شده بود که وی هر ماه $5,800 درآمد میدهد. درست است که من هنوز از بچگی به آموختن سر کرده بودم و به شما هم مصلحت میدم که به آموختن سر کنید. این کاری دشوار نیست. وقتی که شما مقصد و مضمون را میفهمید بعد همش آسان و تیز پیش میرود. و فکرم من خیلی ساده و خیلی فهما گفته گذاشتم. هر آنچه که شما به دست میارید از آن وابسته است که در سر چی دارید. پول این فقط یک لایحه، یک مفکوره است. کتاب عالی جنابی هست که نامش فکر کنو ثروتمند شو. شما خیلی خوب اعتبار دید که نگفته است که سخت تو بسیار مهنت کنو ثروتمند شو، بلکه فکر کنو ثروتمند شو. وقتی که شما آموخته پول را مجبور میکنید که و شما کار کنه حیات شما خیلی بهتر و خوش و خرسندانه خوشبختانه میگذرد. امروز احتیاطکارانه نیو با عقل و خرد به پیش رفتن لازم است. از مؤلف به عمل کردن آغاز کنید. خدا به همه ما شمایان دو نعمت بی‌بها عقل و خرد و وقت را داده است. در استفاده بری آن شمایان آزادید. هر کس به چه طرزی که خواهد آنها را استفاده میبرد. هر یک $1 که شما به دست دارید در خود قوه دارد که به شما و فقط به شما امکانیت میدهد که سرنوشت و تقدیر خود را معین کنید.
агар шумо онро бо беақлона хароҷот кунед, маълум аст ки фақириро интихоб кардед. агар онро ба пасивҳо қарз кунед, он гоҳ шумо ба миёнҳолон мепайвандед ва агар онро барои пешрафт ва шукуфоии ақлу хиради худ ва барои омӯзиши роҳҳои сармоягузорӣ сарф кунед, пас шумо активҳо ва даромад дороиҳои умедкардаатонро гирифта бароятон ва барои наслҳои ояндаатон соҳиби сарвати калон мегардед, сарватманд мешавед. сарватманд будану сарватманд гаштан аз худи шумо вобаста аст. интихоб аз худи шумо ва фақат аз худи шумо вобаста аст. ҳар рӯз бо ҳар долларе ки соҳиб мешавед, шумо бояд қарори қатъӣ диҳед ки шумо бояд кӣ шавед, сарватманд, фақир ва ё миёнаҳол. агар шумо қарор додаед ки ин донишҳоро ки бинобар хеле зарурӣ буданаш ва фарзандонатон омӯзонданиед, пас ин кори шумо онро нишон медиҳад ки шумо онҳоро ба ҳаёти ҳамон ҷаҳоне ки онҳоро мунтазир аст омода мекунед. албатта ба ғайр аз шумо дигар ҳеҷ кас ин корро намекунад. ояндаи шумо ва ояндаи фарзандонатон аз қарори дурусте ки шумо имрӯз қабул карда истодаед вобастагии калон дорад. ман хоҳони онам ки ин неъмати бузурги худодода ки зиндагӣ ном дорад ба шумо сарватмандии калон ва хушбахтиҳои бисёру бисёреро биёрад. бо эҳтиром, Роберт Киёсаки.